тай чанд соли охир соҳаи сайёҳӣ дар кишвар рушд карда, шумораи сайёҳони хориҷӣ меафзояд. Ба гуфти сайёҳон, Тоҷикистон ҳамчун давлати амн ва фароҳам овардани шароитҳо, харитаи сайёҳӣ, бунёди меҳмонхонаҳои замонавӣ, муассисаҳои хӯроки умум, нақлиёту роҳбаландони забондон, анъанаҳои миллӣ, шаҳрсозии кӯлу дарёҳо, осоишгоҳ, фароғатгоҳҳо ва зиндагии осоиштаи мардуми оддӣ диққати гардишгарони хориҷиро ба худ ҷалб намудааст. Маврид ба зикр аст, ки танҳо барои иштирок дар тантанаҳои наврӯзӣ соли 2025 беш аз 3000 сайёҳон ба вилояти Суғд ташриф оварда бо расму оин, маконҳои таърихӣ ва меҳмондории мардуми кӯҳанбунёди тоҷик шинос шуданд. امنیت تاجیکستان رو من خیلی ازش لذت بردم. اصلا نگران این نبودم که الان تو خیابون بخواد گوشی منو مثلا یکی بدزده یا کیف منو بخواد بزنه. اینا برای من خیلی ارزشمند بود. баргузории форуму чорабиниҳои махсуси пайгири соҳаи сайёҳӣ бо иштироки ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ва хориҷӣ дар вилояти Суғд шароит фароҳам овард, ки имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан вилояти Суғд муаррифӣ гардида, шумораи сайёҳони хориҷӣ дар вилоят рӯз аз рӯз афзуда истодааст. бо дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарорҳои раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода доир ба рушди соҳаи сайёҳӣ дар вилояти Суғд, маконҳои таърихӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят таъмиру навсозӣ гардида, барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ бо сохтани инфраструктураи зарурӣ, хизматрасонӣ ва шароитҳо фароҳам оварда шудааст. Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба панҷгонаи амнтарин кишвари ҷаҳон ворид шудааст. Мардумонаш зиндагии хубу осоишта доранд. Гардишгарони хориҷӣ кӯшиш мекунанд ба тамошои кӯҳу рудҳо, маконҳои таърихиву фарҳангӣ, боғу гулгаштҳо омада, ҳамчунин бо анъанаҳои мардуми тоҷик шинос шаванд. Очень важно отметить, что вы цените свои традиции, цените, сохраняете их. И, конечно, хотелось бы пожелать, чтобы так и оставалось, потому что это обычно уникальная ваша особенность. Очень приятное впечатление. Даже не знаю, с чего начать. Вот я уже говорила мужу, что, наверное, самое запоминающееся – это люди Таджикистана. Вот такой какой-то доброты, вот какой-то глубины, вот душевной такой глубины. Чистоты эмоций. Да, вот, ну такое добродушие у людей, радушие. Ну, трудно не полюбить страну, где такие люди. ба гуфти сайёҳи дигар, ки бо 5 нафар дӯстонаш аз ҷумҳурии мардуми Чин ба Тоҷикистон омадааст, баъди тамошои манзараву маконҳои таърихии вилояти Бадахшону Хатлон ва пойтахти тоҷикони ҷаҳон Душанбешаҳр ба вилояти Суғд омаданд. мо ба Тоҷикистон омадаем. Дар кишвари мо ҳам ҳаво гарм аст, дар Душанбе ҳам, яъне ки ҳаво инҷо бегоҳӣ хуб аст. мо бегоҳӣ ба тамошо баромада аз мардуми инҷо, яъне аз меҳмондории инҷо хеле ҳаловат мебарем. Мардуми инҷо хеле меҳрубон ҳастанд ва ҳар вақте ки моро мебинанд, ба мо яъне ҳамон ниҳое ки ҳаст, ба мо салом медиҳанд. инҷо одатан мо яъне нонҳоеро дидем ки бисёр хушмазза ҳастанд ва баъдан баъзе хӯришҳо ки ҳастанд хушмазза ҳастанд. хеле хурсанд ҳастем ки ба Тоҷикистон омадаем ва аз меҳмондории мардуми инҷо хеле хушнуд ҳастем. ба гуфти сайёҳони эронӣ, ки қисми аз онҳо бори аввал ба Тоҷикистон омаданд, бовар надоштанд, ки дар ин кишвар метавонанд маълумоти зиёдеро, ки бозгӯи таърихи тоҷику форс аст, пайдо кунанд. сайёҳи дигар аз ҷумҳурии Туркия бо падару модараш ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст. ба гуфти ӯ, дар бораи фарҳанги мардуми тоҷик аз дӯстонаш шунидаасту пеш аз омаданаш аз сомонаҳои иҷтимоӣ маълумот пайдо кардааст. Güzel bir yer Tacikistan. Herkese ему очень понравилось Таджикистан. Разные там везде были, в Душанбе, в Кулябе были. Там эти мечети, есть вот эти, большинство ему понравилось. Хороший город, все понравилось. В Худжанде много таких красивых мест, необычных. Парки хорошие, очень хочу посмотреть музей. Необычного, да, есть у них. Какие-то старые традиции есть. Действительно, очень хорошо здесь. Люди тоже общаются очень хорошо. дар баробари гардишгарон аз кишварҳои Эрону Туркия, Хитою Туркманистон дар ин шом шаҳрвандони Федератсияи Россия, ки яке ҳамчун сайёҳ дигаре бошад, ба сафари хизматӣ ба вилояти Суғд омадан хеле зиёд буданд. Барояшон боду ҳаво, хизматрасонӣ, меҳмонхонаҳо ва таъми хӯрокҳои тоҷикона писанд омадааст. Все прям супер, понравилось. Погода тоже на фоне как бы дождей в Москве супер. Вот. Познакомились с местными специалистами, тоже как бы впечатлены их уровнем, знанием. Вот. И опять-таки мы здесь на одном из самых, можно сказать, современном производстве побывали, тоже очень впечатлены. А вот. Какая сфера деятельности? У нас пищевая промышленность и биобезопасность. Как бы сильно удивлен, как бы красиво у вас, чисто.
как бы доброжелательные люди, очень хорошая кухня, вкусная. Да, прям от души. Вот. Ну, как бы продолжайте в том же духе, что я могу сказать. Очень сильно удивлен. Да, честно. мы планируем сюда еще, наверное, если нас пригласят, еще не раз приехать. Почему пригласят? Да я уже вас приглашаю. Все, обязательно приедем. Приезжайте с семьями, с детьми, Да. с друзьями. со И всеми. вид шикарный из гостиницы. Сейчас тоже посмотрели, сегодня первый день свободный был. Как бы очень довольны. И люди нас отпускать не хотели. Везде предлагали как бы свою помощь в осмотре достопримечательностей. В общем, все супер. айни замон бо дастури раиси вилояти суғд Раҷаб Аҳмадзода баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд корҳои ободониву созандагӣ ки барои беҳтар гардидани шароити зиндагии сокинон ва хизматрасонӣ босифат барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ пешбинӣ шудааст идома дорад. Қудратло Раҳматуллоев, Ғолиб Абдуғафуров, Ахбор.